ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз ман ба шумо як чанд намуд занҷабилро муаррифӣ мекунам. дар хонаи ман дар 10 сатил занҷабил шинода шудааст ва ба гумонам ин 10 намуд мебошад. ва ҳозир 9 намуд ман якташро дидам бо як намуд аст. ҳозир якта ба шумо пешниҳод мекунем. дар 10 сатил 9 намуд ба даст дидам. алакун сар мекунем аз яминаш. ин занҷабилҳоро гӯям ки гуфтамонам ки тухмашро ман аз апаи ёдгора гирифтам. бисёр шахси хуб, бисёр зани меҳрубон апаи мо. ана бинед. ин занҷабил сурхи кулула. инаш зарди сафедча. зарди сафедча. инаш ранги сиёҳ. берун шамол аст. дидед? дорам ино. инаш сабз. сурх мешавад дарозтар. инаш сурхи гирд кулула. сурхи гирд кулула. инаш аҷоиб шакл доштааст. гулбарин. аз наздикташ нишон диҳам ба шумо. гулбарин дидед? занҷабил гулбарин. инаш бо дигар хел занҷабил. инаш дигар хел. ва инашро дидем мо гулбарин. инаш бо дигар хел. инаш дигар хел. дигар намуд. ва инаш сиёҳ онам ин дигар. ин бинед. сиёҳ баъд сурх мешавад ё сурх баъд сиёҳ мешавад. мана мебинем. сурх баъд сиёҳ шуд ми, сиёҳ баъд сурх шуд ми. хулоси гап ман дар занҷабил мутахассисам нестам. не ҳам сиёҳ дорад, ҳам сурх. дар як навода ду намуд мешавад. ҳам сиёҳ, ҳам сурх. дидед? анам хел занҷабилҳо дар 10 сатил ман коридам. ҳамаш буромад ва ҳамаш ҳосил дод. солдат бори қатор истодан дар бихи девор. ва кадоме дар кор бошад омада тухмашро аз ман туҳфа гирифта равад, хонашро корад. пухтагиашро гирад агар пухта хушк мешудагиашро гирад агар бисёр нағз мешавад. ман инаш ҳафташ занҷабил бори недарахта шуд, лекин худаш занҷабил будааст. анам хеле дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. раҳмат ба диққаттон.